салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониён. 3 хона ва 4 мошини фурӯшӣ Toyota Camry дар шаҳри Душанбе солаш 2010 бензин қати привод передний, яъне танҳо пешкор мекунад, мотор 2.5, пробеги 117 000 км, коробка передача автомат, салон кожаный. Нархаш дар давоми видео дӯстон интизор шавед. Фаромӯш накунед обуна шавед, лайки худро зер кунед. Агар мошини фурӯшӣ, хонаи фурӯшӣ дошта бошед, имо ватсайп мо дар болои экран. Нархаш 132 000 сомонӣ, телефон 48 46 413 мебошад. Занг занед, маълумоти бештарро гиред. Имо ватсайп мо барои реклама дар болои экран 885 78 90 90 мебошад. Нексика дар шаҳри Душанбе солаш 1995, бензин қати, коробка передач, бензин газ, коробка передача механик, мотори 1.6, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатҳои яксора, лаббаҳои антиблик, нав ҳамаш нав кадаги аст дӯстон. Нархаш дар давоми видео дӯстон интизор шавед. Имо ватсайп мо борга ёдрасон мекунед барои реклама 885 78 90 90 мебошад. Нархаш 26 000 сомонӣ, телефони соҳибаш 900 04 11 17 мебошад дӯстон. Занг занед, маълумоти бештарро аз худи соҳибаш гиред дӯстон. хона дар ноҳияи Кушониён, шаҳри Бохтар, 4 ҳуҷра, 4 сотиқ замин, кухни, гарнитура. Аз вокзали шаҳри Бохтар 1.5 км дур аст. Срочно фурӯхта мешавад. Илтимос беҳуда занг назанед, гуфтааст соҳибаш. Нархаш дар давоми видео дӯстон. дастгирии каналро фаромӯш накунед, обуна шавед, лайки худро зер кунед дӯстон, уведомлениеро биҷуқед, то ки ҳамарӯза видеои навтарин мошин ва хонаҳои мо мегузорем тамошо кунед дӯстон. шояд ягон таъмиё барои шумо лозим бошад. биё назар мекунем дӯстон, якҷоя ба нархи ҳамин хона ки чанд қадар арзиш дорад хона дӯстон. нархи хона бошад 180 000 сомонӣ, телефони соҳибаш 885 20 40 60 мебошад. муроҷиат кунед, муомилаи хуб кунед, иншоалло арзонтар мешавад дӯстон. ҳама чиза забони ширин ҳал мекунад. ана акнун бошад хона дар ҳисор иборат аз 4 ҳуҷра, ҳаммом дар дарунаш, 2 ҳуҷраш ремонти миёна дорад. маълумоти бештар бо телефон гуфтааст соҳибаш. нарх ва рақами телефони соҳибаш дар давоми видео дӯстон интизор шавед каме. иншоалло ки нарх ва рақами соҳиби телефонро мебинед, занг мезанед, муомила мекунед, иншоалло ки ягон чиз арзон мешавад дӯстон. барои реклама ва дигар чизо метавонед ба имо ватсайпи мо муроҷиат кунед дар болои экран. нархш 250 000 сомонӣ бо савдо мешавад, гуфтааст. телефон 907 20 22 94 мебошад. занг занед, муроҷиат кунед дӯстон, ки иншоалло ки арзон мекунад. акнун инаш бошад дӯстон, Mercedes S-Class дар шаҳри Душанбе солаш 2000 бензин газ қатъи мебошад. мотори 1.8, коробка передача механик, пробег 254 161 км гаштагӣ, чашкҳо варид кадагӣ нестанд, кондитсионер, лук пук ҳама 100% дӯстон, ягон расходи иловагӣ надорад. занг бизанед, аз худи соҳибаш дигар маълумотша гиред. нархш 58 000 сомонӣ, нархи ахираш аст. соҳибаш мегӯяд телефон 928 20 30 20 мебошад дӯстон. мо 580 000 навистем, дар асл 58 000 ба даст ҳамин мошин дӯстон. бахшиш якҷавон бахшиш мепурсем аз шумо. дача дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, 3 ҳуҷра, 6 сотиқ замин, дар поёни корвон, пеши пости Чимтепа. мешавад ранги хона, яъне ранги ҳавлӣ истифода бариш, мешавад ранги дача истифода куниш. нархаш ва рақами телефони соҳибаш дар ахири видео дӯстон интизор шавед. дастгири каналро фаромӯш накунед дӯстон, обуна шавед, лайки худро зер кунед, ёдрасонӣ кунед борига дӯстон. нархаш 370 000 сомонӣ бо савдо мешавад, гуфтааст. телефон 96 88 98 88 мебошад дӯстон. якҷавон ташаккур барои диққататон. обуна шавед, ҳамарӯза иншоалло канали мо да наворҳои беҳтарин мешавад дӯстон. якҷоя тамошо мекунем. ана акнун дӯстон инаш бошад, Нексика дар шаҳри Душанбе солаш 1996 газ қатъи мебошад. мотори 1.6, коробка передача механик, дар ҳолати хуб қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. мотор, коробка 100%. харидори аниқ занг зана, бо муомила менем то майи 2023 тихасмотр дорад, гуфтааст. нархаш дар давоми видео метавонед аз давоми видео каме интизор шавед дӯстон, тамошо кунед, маълумоти бештарро дар бораи нархаш гиред дӯстон. нархаш 20 000 сомонӣ, телефони соҳибаш 904 48 84 74 мебошад. бахтиёр ном дорад. занг занед, маълумоти бештарро гиред. якҷавон ташаккур барои диққататон.